салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад ва замини фурӯшӣ. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доред, замини фурӯшӣ, рақами мо дар экран мешаванд, бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумай. Инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар назди масҷиди Мавлоно Мирзобек. Як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 34 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 118 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар экранан, занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Зарафшон 2. як хонага квартира дар 15 этаж қарор дорад, 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамаш дар экранан, занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Зарнисор. як хонага квартира дар 11 этаж қарор дорад, 55 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. аз ҳуҷҷатош шартнома дорад, шояд об, свет гузаронда бошанд. соҳиби хона дар Россия мебошад. срочна хона фурӯхта мешавад. хона дорои 2 лифт мебошад, харидори аниқ бошад. рақамаш дар экранан, занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар уртабоз, шаҳраки Шарора. 6 сотиқ замин, 2 дар хона бо верандаш ва дорои подвал мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. дар дохили хона баня ва дар берунам баня мебошад. ошхона, аловхона, ҳоҷатхона ва дарахтони мевадиҳанда дорад. гирди ҳавлин маҳкам мебошад. харидори аниқ бошад. рақамаш дар экрананд, занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдати деҳаи Чалчи. 6 сотиқ замин, хонаи веремика тайёр дорад. боз хонаи 10 ба 10 бардоштагӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, харидори аниқ бошад. рақамаш дар экранан, занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. рақамаш ватсап, имо дорад. инак комбайни ниваи фурӯшӣ дар ноҳияи Ховалинг фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ бо савдо мешавад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочна фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. рақамаш дар экран, занг занед, аз соҳиби комбайн маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед.